Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири UFC 318 ба анҷом расид ки муҳориба асосии ин турнир сеюм муҳориба байни Дастин Порье ва Макс Холлоуэй шуд ва ин муҳориба барои камарбанди БМФ буд. Чӣ гуна ки мухлисон интизор буданд, муҳорибаи онҳо хеле муҳорибаи дурахшон шуд ва тамоми 5 раунд идома дод. Дар натиҷа Макс Холлоуэй бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда камарбанди БМФ худро ҳимоя кард. Мо Макс Холлоуэй даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. Баъди муҳориба Дастин Порье чӣ гуна ки ваъда дода буд, расман карьераи касбии худро ба анҷом расонид. мо ба Дастин Порье миннатдории худро мерасонем барои чунин карьераи зебо, барои ёдовариҳо ва барои ин қадар муҳорибаҳои дурахшоне ки ӯ нишон медод ва мо мухлисони ММА-ро хушҳол мегардонид. Дар зиндагии нав муваффақият чемпион. муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментарий закрепичуда. ҳозир бошад ба шумо Реакцияи Ислам Махачев, Конор Макгрегор ва дигар ҷангваронро пешкаш мекунем. бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. Реакцияи Ислам Махачев. Табрик Дастин, ту дар ҳақиқат яке аз бузургтаринҳое ки ба ин октагон баромаданд. барои ман бо ту дар октагон ҷангидан шараф ва ифтихор буд. Ҷон Ҷонс. Табрик бо беҳтарин карьера Дастин. Ташаккур барои солҳое ки моро шод мегардонидӣ. Акнун рафта аз зиндагии нав баҳра бар. Хорхи Масвидал. Табрик бо карьераи олиҷаноб Дастин. бо ту ин роҳро тай кардан хеле хуб буд. Ташаккур барои рӯзҳои хуб ва барои ҳама чизҳое ки ту ба дастаамон овардӣ. аз нафақа баҳра бар, ту чизро арзандаи бриллиант. Энтони Петтис. ту аниқ ба толори шӯҳрат аз кӯшиши аввал ҷой мегирӣ. Дастин Порье, бо ту дар октагон ҷангидан бароям шараф буд. Конор Макгрегор. мо дар ширкат ҷангварони ҳақиқиро дӯст медорем ва ин ду нафар маҳз ҳамин гунаанд. ҷангварҳои ҳақиқӣ, муҳорибаи хуб, аҳсан бачаҳо. рӯҳат шод буд на худсар. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Конор Макгрегор тағйир намеёбад ва ҳатто дар ҳамин рӯз Дастин Порьеро пас зад. лекин ба ҳеҷ чиз аҳамият намедиҳем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.